салом алайкум дӯстон, ман Нурмат Фулуғбек, чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба стрит воркаут, машқҳои кӯчагӣ. имрӯз ман ба шумоё мехостам тарзи дуруст аҷмани кардан дар брусро нишон диҳам. рафтем. ҳар як чиз ба худ қоидаи дорад. ман аввал ба шумоё қоидаашро нишон медиҳам. ҳамавақт поҷоз даст ба киф баробар мисли турник меҷаҳем бо ҳисоби 1-2 ҷаҳидем. даст дар ҳаминҷо месад, по ба ҳам ҷав. тарзи дурусташ ҳамин мебароем мепароем. 1-2 баромадем. вақте ки баромадем, тарзи аҷмани карданаш по икс мешавад, рафтем. ана ҳамин тав мебароем. масалан ана вақте ки мебароем ана ҳамин қатар масофа бояд бошад, як мушт масофа ба ҳамин кифтонатон бошад. баъд ин қоидаи дурусти аҷмани дар брус мешавад. ина рафтем. 1-2. вақти фаромадан нафасро озод мекунем. вақти фаромадан нафасро мебарорем. اینجا من یک چیز رو قید کنم که بسیاری ها پیش از مشقشون با تنه خنک میان خودشون رو رزمی کنه میکنن و توپ نمیتین میان در این تورنیک میچسبن یا میان با تنه خنکشون در بروس میچسبن زدن میگیرن. این نادرست های برادرو. من در ویدیوی آینده وعده میدم که طرزی гарм кардани баданҳоро, яъне ки разминкаро ба шумоё нишон диҳам. ҳозир аввалин видео обучаиши дар бораи турник шуд, тарзи дуруст кашидани турник. дуюмаш дар бораи брус, сеюмаш разминка мешавад. кай аз мавзӯъ дур наравем бародаро. акнун тарзи нодурусти брусро ман ба шумоё мегӯям ки одамо чӣ тавр мекунанд. меоянд бо танаи хунукшон гарм шудагӣ нестанд, баданҳояшонро кушодагӣ нестанд, размӣ кардагӣ нестанд. меоянд меҷаҳанд ана итари, ана итари, итари ё бисёре ана итари. ин тарзи бо мегӯм тарзи нодурусти аҷмани дар брус. ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи аҷмани дар брус. то дидори оянда худо нигаҳбонатон. дар канали мо обуна шавед, моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед ва ҳамеша бо мо бошед. дастгири шумо пешнави мо.